салом дӯстон, Хосеп Гвардиола билохир дар бораи мавқеи худ дар дастаи Манчестер Сити ибрози андеша кард. Ба пиндошти ӯ ҳамаи дастаҳои Премер-лигаи Англия як шуда бар муқобили Манчестер Сити баромаданд. Ба суол оё дастаҳои дигар дар ин кор хуш ҳастанд ё ин ки не, Гвардиола рӯ шуд, посух гуфт ва ин сару садоҳои зиёдро ба вуҷуд овард. Мо дар видеои навбатӣ моҷарои бузургтарини футболи Англияро пайгирӣ мекунем ва хабарҳои дигар ҳам ҳаст ки бояд шумо аз он огаҳ шавед. Бар ивази як лайк метавонед хабарҳои футболро бо шаҳру таҳлили махсус дастрас кунед. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Се номзади асосӣ барои гирифтани ҷоизаи The Best маълум шуданд. Инҳо Лионел Месси, Килиан Мбаппе ва Карим Бензема мебошанд. Ин ҷоиза ҳамасола аз тарафи FIFA барои бозингари беҳтарини соли тақвимӣ дода мешавад. The Best-и навбатӣ барои беҳтарин футболбози соли 2022 тақдим карда мешавад. Формати туби тилло иваз гардида бошад, ҳам формати ҷоизаи The Best бетағйир мондааст. ҷоизаи қаблиро Роберт Левандовски гирифта буд. ӯ аз Месси ва Муҳаммад Салоҳ пеш гузашт ва маҳз ӯ беҳтарин футболбози сол аз ҷониби FIFA эълон гашт. Дар гирифтани ҷоизаи имсола бисёриҳо фаворитро Лео Месси медонанд. ҷоизаи асосии FIFA албатта ҷоми ҷаҳон мебошад. Дар ин мусобиқа Лео чемпион шуд, пас ӯ бояд ҷоизаро моли худ намояд. Мбаппе ҳам имконияти хуб дорад. Бозингари мазкур то финали чемпионати ҷаҳон омад ва дар финал хетрик кард. Карим Бензема бо сабаби осебаш натавонист дар мундиал ширкат варзад, вале новобаста ба ин ҳама имкониятҳои ӯро барои гирифтани ҷоиза бузург меҳисобанд. Реал соли гузашта дар расидан ба қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо аз сари роҳи худ ПСЖ, Челси, Манчестер Сити ва Ливерпулро дур кард. Бархе аз тарафдорони футбол мегӯянд ки рақибони Бензема аз рақибони Месси ҷиддитар буданд. Барои ҳамин ҷоиза бояд моли Карим бошад. Маросими супоридани ҷоизаи The Best барои беҳтарин футболбози соли 2022 рӯзи 27 феврал дар шаҳри Париж баргузор мешавад. Ҳамасола пеш аз супоридани ҷоизаҳои The Best ва ҳамчунин туби тилло, пешгӯиҳо атрофи насиби кадом футболбоз шудани ҷоиза хеле зиёд мешавад ва имсол истисно нест. Бархи маълумотҳо аз он мегӯяд ки ин ҷоизаро Месси бе ягон шак мегирад. Ҳатто гапу чап аст ки ба ӯ аллакай гуфтаанд ки барои маросими ҷоизаспорӣ омода бошад. Овоздиҳӣ тамом шудааст ва ҷоизаи The Best-ро Месси мегирад. АПЛ ба осебдидагони офати мудҳиши табиӣ дар Сурия ва Туркия 1 миллион фунт стерлинг ҷудо хоҳад кард. Ҳамчунин дар бозиҳои даври 20-юми Премер-лигаи Англия футболбозон бо дастбанди сиёҳ ба майдон ворид мешаванд. Дар изҳорот чунин омадааст: мо аз хабарҳои ваҳшатноке ки аз Туркия ва Сурия мерасанд хеле ғамгин ҳастем. Ин заминларза ҷони ҳазорон нафарро бурд. Ягон соҳаро ин офатҳои табиӣ бетаъсир ва бетараф намонданд. АПЛ танҳо 1 миллион дода бошад, пас Месси $3.5 миллион дод. Роналдо ҳам пули калон ҷудо кард. Ин танҳо як факт буд. ҳар касе ки молиявӣ, рӯҳӣ ва ҷисмонӣ ёрӣ расон, бояд ба онҳо арҷ гузошта шавад. Мисол Озил ва Пирло дар худи Туркия дар баробари волонтёрон кӯмак карда истоданд. Миқдори ҷонбохтаҳо аллакай аз 20 000 нафар гузашт. Дар ҳамин вақту соат танҳо Премер-лигаи Англия дар бораи ҷудо кардани маблағ хабар додааст. Лигаҳои дигар дар ин маврид то ҳол чизе нагуфтаанд. Премер-лига ин корро оғоз намуд ва лигаҳои дигар шояд аз паси АПЛ кори хайрро анҷом диҳанд. Дастаи Барселона бояд ҳуҷҷатҳои маоши футболбозонро сабуктар кунад. Ин ба хотири он анҷом дода мешавад ки имконияти ҷалби бозингарони нав пайдо гардад. Рафтани Пике ва Гризман дар маоши Каталониё каме сабукӣ оварда, аммо дар маҷмӯъ вазъият дар ин масъала дар клуби Барселона то ҳол печида мебошад. Дар ҳамин шабу рӯз Каталониё аз байни ду футболбози канорӣ бояд якеро интихоб карда, дар бозори футболбозон ӯро дар ҷои намоён барои фурӯш монад. Гап сари Рафиня ва Ферран Торрес меравад. Дар бораи Ферран Торрес бояд гуфт ки зимистон барои харидории ӯ пешниҳодҳои расмӣ шуданд, аммо мондан дар сафи Барса интихоби худи футболбози испанӣ будааст. Рафиня бошад пас аз ҷоми ҷаҳон яке аз беҳтарин футболбозони дастаи Барселона мебошад.
баъд аз осеб гирифтани Дембеле канони ростро Рафина ба пуррагӣ аз худ кардааст. Гол мезанад, ассист мекунад ва нақши муҳими ӯ дар бозиҳои Барса эҳсос мегардад. Аммо суоли матраҳ он аст ки то наздикшавии фасли тобистонаи трансферӣ кадоме аз ин бозингарон Ферран Торрес ва ё Рафина дар ҳолати бадтар қарор мегиранд? Шояд пас аз баргаштани Дембеле мавқеи Рафина боз танг шаваду ба сафи аввал Ферран Торрес барояд. Хулос, то охири мавсим натиҷаҳои ҳамин ду бозингарон мутаваҷҷеҳ шуда, роҳбарияти каталониҳо ба хулосаи хоҳанд омад ки кадоме аз онҳоро ба бозор бароранд. Гвардиола дар робита ба моҷарои дастааш дигаронро гунаҳгор мекунад. Бале, албатта, инро аз роҳбарони клубҳо бояд пурсон шавед. Барои мисол аз Даниэл Леви бар ин шахсон. Ин буд посухи Пеп ба саволи он ки оё дастҳои дигар ҳам дар ин кор даст доранд ё ин ки не. Ҳамчунин Гвардиола ишора кард ки 2 сол пешам дастҳои чемпионати Англия хоҳиш карданд то моро ба чоғ ғалтонанд. Хотиррасон мекунем ки он вақт эҳтимоли аз ҳаққи иштирок маҳрум кардани дастаи шаҳри Манчестер ба муддати 2 сол вуҷуд дошт. Вале баъдан УЕФА шаҳриёро танҳо ҷарима басту халос. Гвардиола исми дастҳоеро ки он замон номаи шикоятиро ба созмони футболи Аврупо равон карданд ишора кард. Ино клубҳои Вулверхэмптон, Бёрнли, Лестер, Ньюкасл, Тоттенхэм, Арсенал, Манчестер Юнайтед, Ливерпул ва Челси буданд. Гӯё ин 9 даста мехостанд Ман-Ситиро аз саф берун карда, яке аз онҳо мавқеъро дар Лигаи Чемпионҳо аз худ кунанд. Ман аз ин ҷоям намеҷунбам. Ба кулли роҳбарони даста ва кормандони Манчестер Сити садфоиза бовар дорам. Ҳама ин кори дастҳои дигари чемпионат мебошад. Барои он корҳое ки моро гунаҳгор мекунанд, дилхоҳ дастаи Англия метавонад барои онҳо ҷазо гирад. Онҳо амалҳое ҳастанд ки 20 дастаи Премер Лигаи Англия анҷом медиҳанд. Ва аммо аз чӣ бошад ки ҳама ба Манчестер Сити часпидаанд? Ман ба даста бовар дорам. Худамро дар ин ҷо хушбахт эҳсос мекунам ва ягон ҷо рафтанӣ нестам. Ишора кард Гвардиола. Ин гапҳо аз минбари баланд садо доданд. Дирӯз нишасти матбуотӣ бо иштироки Гвардиола баргузор гардид. Он албатта ба ин мавзӯъ бахшида нашуда буд. Ин пресс-конференсия пеш аз ҳамаи ин сару садоҳо дар тақвим ҳамчун нишасти матбуотии қабл аз бозии дастаи Ман-Сити ва Астон Вилла ҷо дода шуда буд. Табиист ки ҳама бозии дар пешбударо фаромӯш карданду дар бораи вазъияти Сити ва рафтану нарафтани Гвардиола ва дигарон аз клуб суол доданд. Баъзеҳо бар он назаранд ки ҳама ин танҳо гапи хушку холӣ аст. Агар Сити воқеан аз Премер Лига хориҷ карда шавад ва ба дивизионҳои пас равад, пас Гвардиола ва бархе аз бозингарони муҳимтарин мин ҷумла Холланд тарки Манчестер хоҳанд кард. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман ақидаҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бориданам як ҷудкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақтам Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.